ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Чорсу, тарафи чойхонада ҷойгир аст. Аз ин тараф роҳ ба сӯи фабрика ва мости 46-ум микрорайони шаҳри Душанбе. Дар инҷо чорраҳаи чойхона ва рост роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рӯдакӣ. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар манҳамин минтақа ҷойгир аст. Рост медорему якум гардиш аз тарафи дасти чап. Бисёре бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. Ҳавлии фурӯшии имрӯзаамон дар умум иборат аз 3 сотиқ замин ва 3 дар хона мебошад. Бо таъмир аз дӯстони азиз, бо барқ ва об таъмин мебошад ва дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. Дӯстони азиз, ҳозир фишори обро ба шумо нишон медиҳем. хеле ки мебинед фишори об баланд аст, хона бо барқ ва об таъмин мебошад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Дар инҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом, ин ошхона ва ин бошад бинои асосӣ. Дар дохили бино 3 ҳуҷраи истиқоматӣ. Аз ошхона шурӯъ мекунем. хона дӯстони азиз қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. баъзе чизош меистад, баъзе чизоша мебаранд. ин ҳоҷатхона ва дар бари ҳоҷатхона ҳаммом. мегузарем ба бинои асосӣ. дохили бино дар инҷо якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. якум ҳуҷра дӯстони азиз меҳмонхона мебошад. чӣ хеле ки мебинед, хона бо таъмири зебо таъмин аст. ҳуҷҷатҳои хонаам 100% мебошад. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст. дар наздикии хона ҳам мактаб аст, ҳам масҷид, ҳам мағозаҳо. ва ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. тамошобинони азиз, сабти бинои асосӣ ба анҷом расид. мегузарем ба қафои бино. дар он ҷо боз ҷои холӣ ҳаст, ҷои аловхонаам ҳаст. марҳамат дӯстони азиз. сабти хона ба анҷом мерасад. нархи хона 66 000 сомонӣ боз савдо мешавад ва иваз мешавад бо 2 хонага дар шаҳри Душанбе. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.